дар даврони соҳиби истиқлолӣ дар вилояти Суғд боғу тогзор ба потенсиали калони истеҳсоли меваю ангур табдил меёбад. дар вилоят тибқи нишондодҳои паёмҳои солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва барномаҳои давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар самти зиёд намудани майдони боғу тогзор ва ба ин васила афзун намудани истеҳсоли меваю ангури аз ҷиҳати экологии тоза ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ ва ба содирот нигарондашуда тадбирҳо амалӣ мешаванд. иҷрои ду барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2010-2014 ва барои солҳои 2016-2020 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд марҳилаи нави рушди боғу токпарварӣ, бунёди боғҳои нав, тогзорҳои нав гардид. тибқи барномаи якум дар вилоят 20438 гектар боғу тогзор таъсис ёфта манбаи истеҳсоли меваҳои шаҳдбор шудааст. бо қабули барномаи дуюм дар вилоят бо мақсади таъмину фаровонии бозори дохилӣ, баланд бардоштани иқтидори содиротӣ, афзун намудани истеҳсоли мева, ангур, меваи хушк, мавиз, консерви мевагӣ, ҷиҳати васеъ намудани масоҳати боғу тогзор тадбирҳо амалӣ мешаванд. тибқи барномаи давлатии рушди боғу токпарварӣ барои солҳои 2016-2020 дар вилояти Суғд 5402 гектар боғу тогзор бунёд хоҳад ёфт, ки аз он 4742 гектар боғ ва 660 гектар тогзор аст. танҳо дар як сол, дар соли 2019 дурнамо дар вилоят 3 баробар таъмин гардид. дар як сол бунёди 252 гектар боғу тогзори нав нишон дода шудааст. дар асл бошад дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 886 гектар боғу ток таъсис ёфтааст. бо иҷрои ин ҳадафҳо вилояти Суғд минтақаи асосии истеҳсоли меваҳои шаҳдбори Тоҷикистон мегардад. минтақаҳои алоҳидаи вилояти Суғд асосан бо боғи зардолу ва меваи шаҳдбори зардолу маъруфанд. алҳол дар вилояти Суғд беш аз 60 000 гектар боғи зардолу мавҷуд. дар давраи соҳиби истиқлолӣ масоҳати боғи ин мева беш аз 1.5 баробар афзуда, ҳоло бино ба арзёбии коршиносони байналхалқӣ беш аз 12% боғи зардолуи ҷаҳон дар Тоҷикистон аст. меваи тару тоза ва хушконидаи зардолу баробари таъми шаҳдбор, маззаи лазиз бо хусусиятҳои зиёди ғизонокию табобатӣ дар бозори ҷаҳонӣ харидори зиёд дорад ва потенсиали содиротист. бунёди боғу тогзор ва ҳосили мева маҳсулот ашёи хом барои корхонаҳои коркард, заводҳои консерв буда, консерви мевагӣ, афшура, шарбат, қайла ва мураббои мевагӣ маҳсулоти содиротист. бо афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли мева, корхонаҳои коркард бо ашёи хом таъмин гардида ба буҷаи давлатӣ ба соҳибкорони ватанӣ даромад меоварад, ҷойҳои корӣ ба вуҷуд меоянд ва содироти консерви мевагӣ сарчашмаи вориди асъори хориҷӣ ва муҳимтар аз ҳама муаррифии меваҳои аз нигоҳи экологии тозаи Тоҷикистонанд. афзун намудани боғҳои интенсивӣ аз роҳҳои рушди минбаъдаи боғу токпарварӣ, афзун намудани меваю ангур дар кишвар маҳсуб меёбад. дар шароити имрӯзаи пешрафти илму технология, афзун намудану баландбардоштани сифату стандарти мева боғҳои интенсивӣ дар асоси хулосаю натиҷаҳои илми таҷрибавӣ бунёд ва парвариш карда мешаванд. дар шаҳрҳои Исфарею, Конибодом ва ноҳияи Ашт дар қатори афзун намудани истеҳсоли анвои зардолу, боғҳои себу нок, бодом, олу, анор, гелос, чормағз ва ангурзор зиёд ва ин соҳаи боғдорӣ потенсиали дигари рушди соҳа мегардад. мавзеъҳои моҳпарӣ, Гулистон, Лаккон, Ғузлон, Боғистон, Кӯлканди Исфара, мавзеъҳои алоҳида дар шаҳри Конибодому ноҳияи Ашт ба бунёди боғҳои анвои чунин меваҳо мутобиқанд. дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ба номи Фирдавсӣ, Ифтихор, Шаҳбоз, Олами ангури ноҳияи Ашт, дар хоҷагиҳои Иноятбону, Сазовори шаҳри Конибодом, дар пойгоҳи илми таҷрибавии Академияи илмҳои кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ашту шаҳри Исфара, дар хоҷагиҳои Боғистон, Лаккон ва кишоварзони навгилеми шаҳри Исфара боғҳои намунавию ояндадори анвои гуногуни мева ва ангур таъсис ёфтаанд. заминҳои корами обӣ дар кишвар арзиши пурқимат доранд. бо дар назардошти истифодаи заминҳои обӣ барои кишту парвариши зироати кишоварзӣ ва тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурӣ дар заминҳои лалмии дорои намӣ, заминҳои бекорхобида, талу тепа, заминҳои доманакӯҳӣ аз ҳисоби ба гардиши кишоварзӣ баргардондану аз худкунии заминҳои нав бо роҳи обёрии тавассути сохтани иншооти наву иловагии ирригатсионӣ, насосҳои обкашӣ, чоҳҳои амудӣ ва ё сохтани ҳавзҳои обҷамъкуниву ҷорӣ намудани обёрии қатрагӣ боғу тогзор бунёд карда мешаванд. дар мавзеъҳои Гулистон, Кӯлкан ва Лаккони Исфара боғҳои себу ноки анъанавӣ ҳосили хубу хушсифат доранд. бо мақсади афзун намудани боғҳои себу ноку олу ва чормағз дар ҷои боғҳои кӯҳна боғҳои интенсивӣ бунёд шудаанд.
аслан Исфара макони боғу токпарварӣ аст. зиёда аз 12000 гектар боғ дар шаҳри Исфара парвариш меёбад. барномаи давлатии оиди рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2010-2014 бори аввал, бори дуюм барои солҳои 2016-2020 тибқи барнома ба шаҳри Исфара пешниҳод гардида буд. бояд мо дар 5 соли охир дар 5 соли барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2016-2020 бояд дар майдони 150 гектар боғҳои нави содиротӣ бунёд мегардид. дар асл бошад дар байни 4 соли аввале ки 4 соли татбиқи барномаи мазкур дар шаҳри Исфара дар солҳои 2016-2019 ҳамагӣ дар майдони ба ҷои 150 гектари дурнамо дар майдони 327 гектар боғҳои нав бунёд гардид. ин татбиқи барномаҳои мазкур баҳри рушди соҳаи боғу токпарварӣ боз ҳам дар шаҳри Исфара як заминаи мустаҳкам гузошт. дар хоҷагии кишоварзони навгилем ниҳолҳо барои бунёди боғҳои себу олу ва дигар анво дар хоҷагӣ парвариш карда мешаванд. дар бунёди боғу парвариши ниҳолу дарахтони боғ такя ба таҷрибаи боғбонҳо, мутахассисон ва олимони боғпарвар самара медиҳад. барои он ки боғ пурсамар бошад, барои он ки мо боғи хушсифат ташкил намоем, албатта пеш аз ҳама мавқеи интихоб карда, ниҳоли сифати ниҳоли интихоб карда, ба шакл дарори бисёр корҳои агротехникӣ, умуман маҷмӯи корҳои агротехникиро дуруст ба роҳ мондан аҳамияти калон дорад. баъди он ки мо ниҳолро интихоб кардем, албатта шакли шинонидан, албатта схемаи шинонидан, ба шакл дарори ҳамин худи ниҳол ва оянда дигар ҷобаҷогузории агротехникаи дурусти илмӣ тасдиқ карда шуда аҳамияти калон дорад. мо вақте ки боғро бунёд мекунем, мо бояд ҳар сол аз пайи нигоҳубини он шавем, аз озуқааш сар карда, обаш сар карда, тамоми комплексҳои агротехникиро мо бояд ҳам дар муборизаи зидди ҳашароту касалиҳо, ҳам дар ба шакл дарорию ҳам чиниши бо сифати худи меваи он бояд мо албатта ба ҳисоб гирем ва мо боварӣ дорам ки баъди он ки шахс ба дарахт муносибати дуруст мекунад, албатта аз вай ҳосили нағз гирифта метавонад. дар ноҳияи ашт низ масоҳати боғҳои интенсивӣ зиёд карда мешаванд. дар пойгоҳи илмӣ таҷрибавии Академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи ашт дар баробари санҷиши илмӣ таҷрибавии анвои зардолу тогзори коллексионии 16 нави ангур боғи намунавии интенсивӣ барои дӯстдорони боғу токпарварӣ ҳамчун тавсия пешниҳод мешавад. дар пойгоҳ ҳамаги 81 гектар боғот мавҷуд буда, асосан 8 намуди зардолие ки маҳаллӣ шинонда шудааст, айни ҳол 50 гектар зардоли ҳосилдиҳанда ва 31 гектар зардоли ҷавон мебошад. дар пойгоҳи таҷрибавӣ корҳои илми тадқиқоти бурӯздаста дидем ки дар унҷа 21 намуди навъҳои зардоле ҳам ҷаҳонӣ ҳам маҳаллӣ омӯхта шуда истодааст. имсол мо ним гектар боғи интенсивӣ аз он ҷумла 4 намуди навъҳои зардоле ва 4 намуди нави олу оварда шинондем ва парвариш карда омӯзиш рафта истодааст. барои дар ҳамон мавзеи аш зиёд кардани такпайвандҳои пумслек, яъне тайёр кардан дар оянда тайёр кардани ниҳолҳои интенсивӣ такпайванди пумслек оварда шинондем ва парвариш карда истодем ки оянда барои боғи интенсивӣ тайёр мекунем ва хоҷагӯҳое ки деҳқонии ҳамон худи ноҳия таъмин менамоед. меваи боғҳои интенсивӣ сифати баланди молӣ, намуди зебо доранд. дорои моддаҳои зиёди ғизоӣ ва меваҳои содиротианд. соли 2011-2012 хоҷагии деҳқони Фирдавсиро ташкил намуда, 2 намуд нави зардолӣ, мачалкӣ, мирсанҷалӣ боғ бунёд кардем. ҳамин сол 2 сол 3 сол боз ҳосил ба даромад. ҳамин сол аз ҳар як гектари замин 10 тоннагии зардолӣ тар ҷамъоварӣ намуда, аз ҳисоби миёна 8 гектар 80 тонна зардолӣ тар гирифтем. зардолӣ ғелон барои бозор пешниҳод кардем, зардолӣ хӯрак бебуғ, зардолӣ буғӣ, ҳаштаг барои талаботи бозор хуш карда истодем. оянда ҳаракат мекунем ки содирот кунем, дигар ҷо барорем.
минтақаҳои доманакӯҳии ноҳияи Ашт барои боғҳои себу нок, гелос ва чормағз хеле мутобиқ буда, ин меваҳои ноҳия дар таъму сифат беҳамтоянд. дар вилоят дар муддати кӯтоҳ беш аз 50 гектар тогзор бо усулу таҷрибаи хоҷагии Неъматҳоҷӣ бо роҳнамоии ангурпарвари номи Неъматҷон Усмонов ҷорӣ ва ангури навъҳои маъруфу бозоргиру содиротӣ Ҳусайнии сурху сафед, Тоифии гулобӣ, Ғалаба ва Шоҳона самара медиҳанд. дар ноҳияи Ашт бо ин усулу таҷриба ва дигар технологияҳо тогзорҳо бунёд ва анвои хӯрданӣ, содиротӣ ва кишмишии ангур ҳосили фаровон медиҳанд. самараи боғҳои ҷавону тогзори навбунёд дар хоҷагии деҳқонии олами ангур намуна аст. ҳамин мавзеъ 15 гектараро ташкил мекунад. аз он ҷумла 12 гектарашро мо ангурзор кардем. ҳоло кор то имрӯз 50% иҷро кардем. як сабаби навъҳои гуногуни ангурро шинондан аз он иборат аст ки мисол мегирем кишмиши столетия мегӯянд. ина мо аз Украина оварем. кишмиши столетия бисёр бехинҷа шинондем. кишмиши столетия барвақт мепазад. ҳоли он ки кишмиши Тоҷикистон напухта, ин кишмиш аллакай тайёр мешавад. мо метавонем ки ба бозори дохилӣ ҳам ангури тарро бароварда фурӯшем. боғу тогзорҳо, меваю ангури шаҳдбор олами зебоӣ, ҳосили замини зархез, заҳмату таҷрибаи боғбонҳост. ин майдонҳои пахтазори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иттиҳодияи аграрии Водии Зарин дар ноҳияи Ҷайҳун аст. ҳамин қилъаҳо 2 сола пештар умуман аз истифода берун буданд. бо дастгириҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, иттиҳодияи аграрии Водии Зарин мавзеи қарадуми ноҳияи Ҷайҳунро шодоб гардонида ба гардиши истеҳсолот ворид карданд. имрӯз дар ин заминҳои дурдасти ноҳияи Ҷайҳун дар масоҳати қариб 4000 гектар кишти пахта анҷом доданд. риояи дурусти қоидаҳои агротехникӣ ва истифода аз техникаҳои замонавӣ боис гардид ки дар ин заминҳои солҳо боз бекор монда ҳосили хуби пахта парвариш карда шавад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бо мақсади сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани пахтаи имсола дар ҳама ноҳияҳои пахтакор аксияи 60 рӯзи меҳнати зардор дар пахтазорро эълон карданд, ки дар доираи ҳамин тасмим ба мавсими ҳосилгундорӣ аз тамоми роҳу омилҳо баҳрабардорӣ карда мешавад. дар пахтазори мавзеи қарадуми ноҳияи Ҷайҳун аз ҳамин гуна механизмҳои ҳосилгундорӣ корбарӣ карда истоданд. тибқи дурнамо кишоварзони ноҳияи Ҷайҳун бояд қариб 15000 тонна ашёи хоми содиротӣ истеҳсол кунанд. 44% дурнамои истеҳсолии ноҳия ба иттиҳодияи аграрии Водии Зарин рост меояд. дар ноҳияи 5 низ мавсими чиниши пахта шакли оммавӣ гирифта, деҳқонон ният доранд ки бо дуруст ба роҳ мондани ҳавасмандии саҳмдорон пахтаи истеҳсолшударо сифатнок ҷамъоварӣ намоянд. дар хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эмомалӣ Раҳмони ноҳияи 5 аз тухмиҳои Тоҷикистон ва Хатлон 2014 истифода бурданд ки ҳосилаш қаноатбахш арзёбӣ мешавад. чун мавсими тирамоҳ тағйирёбии обу ҳаво дар назар аст, дар доираи аксияи 60 рӯзи меҳнати зардор дар пахтазор намудагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бевосита бо роҳбарони хоҷагӣ ва раисони деҳоту маҳаллаҳо суҳбатҳо анҷом дода таъкид мекунанд ки деҳқонон ҳосили боранҷ парваридаашонро беталаф ҷамъоварӣ кунанд. тавре ишора карда шуд, омили асосӣ дар вусъат бахшидани кори саҳро ин пардохти нақдии музди чиниши пахта арзёбӣ мешавад. ба ширкатҳои сармоягузор ва роҳбарони хоҷагиҳо гуфта шуд ки давоми ҳар як панҷрӯза бояд музди меҳнати саҳмдорон ҳисобӣ карда шавад. ҳамчунин ишора гардид, дар давоми қариб 2 моҳ аз тамоми қувваи нерӯи мавҷуда шумораи чинакчиёнро зиёд карда бо ташкили ҳашарҳои якҷоя дар рӯзҳои истироҳатӣ ба деҳқонон кӯмак расонанд.